аз 26 феврали соли 2018 ҳаракати воситаҳои нақлиёт тавассути чорроҳаи мавсум ба Қарияи Боло дар шаҳри Душанбе мутаввақиф шуд. масъулони шаҳрдории Душанбе ба радиозодӣ гуфтанд, ки дар ин маҳалла дар чорчӯби тарҳи таҷдиди роҳи мошингарди Душанбе Турсунзода роҳи нави се табақа бунёд карда мешавад. ҳамзамон муҷассамаи аввали Ибни Сино, ки феълан дар маҳалли ин чорроҳа қарор дорад, ба наздики бинои нави донишгоҳи тиббии Тоҷикистон кӯчонда мешавад. ба гуфтаи масъулони шаҳрдории Душанбе, сохтмони роҳи нави се табақа дасти кам 2 сол идома меёбад. бозрасии давлатии автомобилии Тоҷикистон ба ронандаҳо машварат додааст, ки барои расидан аз маҳаллаи Зарафшон ба маркази шаҳри Душанбе аз роҳи мошингарди паҳлӯи боғи ҳайвонот ва маҳаллаи мавсум ба Калинини пойтахти Тоҷикистон истифода кунанд. ин дар ҳолест, ки сохтмони нахустин роҳи се табақа дар Тоҷикистон дар маҳаллаи мавсум ба микрорайони 82 шаҳри Душанбе тақрибан анҷом ёфтааст. ин роҳ низ тақрибан муддати 2 сол аз сӯи роҳсозони чини бунёд шуд ва ҳоло танҳо марҳилаи мунфашсозӣ ин ҷода боқӣ мондааст. арзиши бунёди ин тарҳи се табақа дар шаҳри Душанбе $38 миллион мебошад, ки 35 миллиони он қарзи Бонки Аврупои таҷдид ва рушд ва 3 миллиони дигар кӯмаки фании ҳамин банк аст.